Ё хушруван охи духтарако леки расчётотона бигирен ки як таи детаи мондагиай аксияи зурибат сар додагиан 50 сомон ира бинен охи чихе двойкачио фасонакай барои фарзандои шумора ҳози то охири навора тамошо кунен тройкашам ҳастай марамад инами 50 сомоне аҷоибот места кудака куда яса 50 сома бор буд ина боша бо тройка духтаро хушругиша бинен ира бинен моделака бинен чихе хушручай як таи детаи мондай 50 сомони марамад духтаро инам тройкаи фасон инаи двойкои спорт стила бинен на подростковый размер брукошон кати ишам 50 сомон леки бор дигар такрор мекунам як таи детаи мондагиай духтаро расчётотона бигирен бозори корвон айҷа тарафи тилобозор нахм дарвоза ҳамин нахм дарвозаи тилобозор медроен ку духтаро аз тарафи дасти рост панҷум қатор инами сеюм одамай ҳар чизе ки намҷа мебинен ҳози аксада сар додагиан бо нархи дастрас инами двойкачо инами пижамои фасонку медонен чанд сумай духтаро турецки оригиналай 180 сомон буд ҳозир бошад 50 сомон штагай беҳад хушруван двойкаян пижама барнама ай мекунан инам дошам ҳастай диден ина духтарона писарона ай ҳамаш чанд расветкау чанд размерай марамад 50 сомон каседа дар корай бовар кунен духтаро беҳад нархи арзон додестиян барои фарзандотон харидорӣ кунен бурд мекунен бозори корвон тарафи тилобозор нахм дарвоза аз тарафи дасти рост панҷум қатор инами сеюм одам мешава панҷум қатор биёенда я бор духтаро як бор борошона бинен инаи тарафам 50 сомон ина ёшам 50 сомон беҳад борора арзон кардагиан биёен бинен харидорӣ кунен бинен охи духтаро 150 сомона боракои фасон акция рафтестай 50 сомон штагай хушругиша бинен ҳамаш борои брендан ҳамаш борои качествиян ина успет кунен биёен бинен харидорӣ кунен ҳамагӣ 50 сомон и вязкора бинен чи хушручаяй бозори корвон хеле акция грандиозни бозори корвон дарафтестай духтаро ира бинен кожинкачора ёшам 50 сомон бозори корвон тарафи тилобозор медонен нахм дарвоза дая нахм дарвоза медроен аз тарафи дасти рост панҷум қатор дайнами сеюм одам мешава ҳамаи борошона арзон кардагиан ина каседа дар курай биёен бо нархи дастрас барои фарзандотона харидорӣ кунен духтаронашам ҳастай писаронашам ҳастай анаира акция меган духтарако нигоҳ кунен охи ду тарафа куртка шуба марамад ду тараф мепӯшен и тарафаш куртка и тарафаш шуба мешава чанд та расветка дора акция рафтестай 350 сомон буда ёзи акция рафтестай 150 сомона 150 сомон ина то подростковый размера ҳастай ду тараф мепӯшанд роҳат карда кудакотон марамад инаи варианто ҳастай ёш бо як тарафа ана инаи вариантоам ҳамаш қиматӣ будан ина бинен чиқа хушручай ҳози тамоми модело 150 сомонӣ штагай бозори корвон тарафи тилобозор марамад биёен нахм дарвоза даян ҳамин нахм дарвозаи тилобозор медроен аз тарафи дасти рост панҷум қатор инами сеюм одамай бовар кунен борошон ҳамаш нами брендови боракои хушрувай ина ози арзон штагиай духтаро биёен барои фарзандотона бихарем бурд мекунен навор та охира тамошо кунен бовар кунен аксияи зури бад рафтагиай ина марамад ҳам духтаронаш ҳастай ҳам писаронаш инам брижачиора дестен пеш чанд сум будан 50 сомон 6 сум будай ҳозир боша 30 сомон штагай качествошон зури бадай духтаро марамад барои фарзандотон биёен харидорӣ кунен ҳамагӣ 30 сомоне ина баъд ана хел брукои мактабӣ ҳастай классическиш ҳастай джинс ҳастай ира бинен чихе хушручаян иёра боша пеш чанд сум будани бруко 100 сум будан ҳозир 60 сомон штагиан марамад ира бинен хушругиша чихе фасонакан ҳичи намешава ҳозир бошад 60 сомон ҳамагӣ ана қисма тамошо куненда чихе хушручай духтаронашам беҳад вариант бисёрай ҳамагӣ 60 сомон накадомеша мегирен духтаро 60 сомони то подростковый размера ҳастай ҳамин размери майда сар карда то подростковира анамихе брукакои фасон метонен аз ин нуқтаи савдо барои духтаракотона барои бачаакотона харидорӣ кунен суроға бозори корвон тарафи тилобозор тамошобинони азиз тарафи тилобозор нахм дарвоза ҳамин нахм дарвоза медроен аз тарафи дасти рост панҷум қатор мебиёен нами сеюм одамай ҳамаи борои ки дидестен арзон шудагай ай 50 сомона ай 30 сомона ҳатто сар мешена нархушон ана акция омана акция духтаракои хушру успет кунен нигоҳ кунен инам хеле кожинкачо баъд курткои фасон ҳози нишонтон метиҳам тамоми намудуш яктаи дутаи мондагай 50 сомон штагай бовар мекунен 50 сомон инаи варианта кора бинен пешам ё чанд сум будан
оригиналоша 150 сомон меояд 150 сомон будай ҳозир 50 сомон духтаро успед кунен ина биёин барои фарзандотон харидорӣ кунен суроғаро ҳозир пурра мефаҳмонам ин курткачаро бинен охи ишаиш дахшро ҳамаш бори қиматӣ ҳамаш бори оригинал ҳозир ҳамагӣ 50 сомон бозори корбон тарафи тилобозор байни 9 10 дарвоза духтарако 5 қатор шумо ай 9 дарвоза будроен тарафи дасти рост 5 қатор ҳам сеюм одамена сеюм одам мешава ба осонӣ пайдошон мекунен ва яка бинен охи чӣ хушрӯчая ин миам 50 сомоне шок бовар кунен беҳад арзон кардагиам борошона успед кунен ки тамом нашава